салом дӯстон, собиқ бозингари мунтахаби Нидерланд ва чанд клуби пурқуввати аврупоӣ Рафаэл ван дер Варт ҳамлагари дастаи ПСЖ Лионел Мессиро таҳти танқиди шадид қарор дод. Баъд аз бозии Манчестер Сити ва ПСЖ футболбози аргентинӣ аз сӯи нафарони зиёд мавриди интиқод қарор гирифт. Имрӯз мо сахттарини онро мавриди баррасӣ қарор медиҳем. чун ҳар вақта аз шумо тақозо дорем ки ба канал подписатсия кунед ва ин видеоро лайк монед то ин ки ба дигарон ҳам паҳн шавад. Мо бошем бо рӯҳбаландӣ ба кори худ идома медиҳем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба сатҳи дигар мебарояд ва дар ин рӯзҳои истироҳати моро тоб рақобатҳои интизоранд. Ювентус дар майдони худ Аталантаро пешвоз мегирад. Манчестер Сити дар Этихад бо Вест Хэм вомехӯрад. Реал Мадрид барои ҷои якумро нигоҳ доштан кӯшиш мекунад Севильяро мағлуб созад ва ҳамчунин бозии марказии ин ҳафта байни Челси ва Манчестер Юнайтед. Оё девҳои сурх метавонанд худро бесулшер нишон диҳанд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ван дер Варт дар бораи ПСЖ ва ситораи ин даста чунин гуфт: Месси маро нигарон мекунад. Ин масъалаи иштиёқи майдондорӣ аст. Ё ту бозӣ кардан мехоҳӣ, ё ин ки не. Ман фикрам Месси намехоҳад. Аз Месси ҳамеша интизориҳо бузурганд. Агар ӯ гол назанад ва ё партофти головар анҷом надиҳад, пас ӯ бозии заифро паси сар кардааст. Бозии Неймар ва Мбаппе беҳтар ба назар мерасад. Барои мисол ва муқоиса, Криштиану Роналдо ҳамеша мубориза мебарад. Месси бошад бо қадамҳои нозукона дар майдон оҳиста оҳиста роҳ мегардад. Ман ба андеша меравам ки ин бозингар шарм намедорад. Новобаста аз он ки Месси ва Роналдо ду футболбозе ҳастанд ки аз ҳамдигар фарқияти бузург доранд. Ман барои Месси ғамгин мешавам. Ин боиси шармандагист, чунки дигар шояд бозингаре мисли Месси набарояд. Чунин амалҳои Месси дар замони Куман оғоз ёфтанд. Ин даст кашидан аз вазифа ва рисолати асосӣ мебошад. Барои бозингаре мисли Месси ин зебанда нест, гуфт Ван дер Варт. Чун ҳар вақта мухлисони ин ду футболбози бузург Месси ва Роналдо ба ду қисм тақсим шуданд. Ҳар яке аз онҳо ба факту далелҳои худ кӯшиш мекарданд то ақидаи Ван дер Вартро дуруст ё дур аз ҳақиқат вонамуд кунад. Месси баъд аз омаданаш ба Париж дар чемпионати шашуми Аврупо танҳо як гол задаасту халос. Табиист ки чунин суханҳо на танҳо байни мухлисони оддӣ, балки миёни коршиносон ҳам пайдо мешаванд. баъзеҳо баронанд ки мушкилии асосии Месси дар усули бозии дастаи ПСЖ мебошад. Гап сари он меравад ки дар Барса ҳарчанд Мессиро дар хатти дифоъ ва прессинг иштирок намекард, вале бо голҳо ва ассистҳояш ин мушкилиҳояшро ҷуброн менамояд. Гузашта аз ин бозингароне ки солҳои зиёд дар хатти нимҳимояи Барса бозӣ мекарданд, вазифаи асосии онҳо кӯмак расонидан ба Месси, пӯшонидани ҷиҳатҳои заъфи ӯ ва нишон додани тарафҳои беҳтаринаш буд. Солҳои зиёд бозингарони дар Барса бозӣ мекарданд ки аз ӯҳдаи ин вазифа мебаромаданд, аммо бо рафтани Месси ба ПСЖ тарафҳои манфии ӯ бештар рӯи об баромаданд. Ӯ гол намезанад, ассист намекунад ва мухлисон он чизеро ки мебинанд ишора мекунанд. Иштирок накардан дар бозии дифоъкорона, ба прессинг нарафтан ва ҷудо будан аз бозии даставӣ ба фарқ аз голҳо ва ассистҳо бештар дида мешаванд. Ҳамин аст ки бисёриҳо маҳз дар бораи натиҷаҳои бад сухан мекунанд. Бо Роналдо ҳам айнан ҳамин ҳолат аст, вале ҳамлагари португалӣ ба ҳар ҳол дар Лигаи Чемпионот дар 5 бозии гурӯҳӣ гол зад. Сабаби асосии баромадани Манчестер Юнайтед ба плей-офф маҳз Криштиану шуд, аммо бозии дастаҳои МЮ ва ПСЖ бар зидди Манчестер Сити нишон дод ки дар футболи муосир бо бозингарони мисли Роналдо ва Месси темпи бозиро қабидан хеле душвор аст. Нимҳимоятгари дастаи Бавария Мюнхен Йозуа Кимих метавонад аз даста биравад. Гап сари он меравад ки мюнхениҳо музди маоши футболбози хатти нимҳофизаро кам карданиянд. Гап сари он меравад ки Кимих аз ваксина кардан худдорӣ кардааст. аз ин рӯ роҳбарияти даста бо нишони эътироз ба қарори кам кардани моҳонаи Кимих омадаанд. чунин ҷараёни кор ба Кимих писанд омадааст. ӯ дар андешаи он аст ки дастаи худро иваз кунад. Реал Мадрид омодааст то ин бозингарро ба сафи худ ҷалб намояд. Кимихро аз футболбози миёна ба сатҳи бузург Хосеп Гвардиола баровард. қаблан Кимих дар канори хатти дифоъ бозӣ мекард, аммо Гвардиола дар ниҳоди ин футболбоз маҳоратҳои дигар дид ки нишон додани онҳо дар хатти нимҳимоя ба нафи кор мешуд.
Пеп Йозаро дар хатти ниҳмояи дифоӣ истифода кардан гирифт. Интизорие ки аз Кимих буданд ба пуррагӣ бароварда шуданд. Йоза яке аз беҳтарин бозингарон дар ин қисмати майдон шуд. Ӯро бо футболбозони беҳтарини хатти ниҳмоя муқоиса мекунанд. Кимих ҳам маҳоратҳои олии тӯбрабоӣ дорад ва ҳам дар таркиббороии ҳуҷумҳо ширкати фаъолона дорад. Зарбаҳои қавию аз масофаи дур борҳо Баварияро аз мағлубият наҷот доданд. Гузашта аз ин, Кимих аз ҷиҳати физикӣ хеле қавӣ аст. Ӯ аз ибтидо то интиҳо метавонад ба як суръат дар майдон давад. ҳаҷми кори анҷомдодаи ӯ дар хатти ниҳмоя боиси ҳайрат ва таърифу офаринҳост. Гуфта мешавад ки Реал Мадрид барои харидории ниҳмоятгари мазкур омода аст 75 миллион евроро пардохт кунад. Мадридиҳо айни ҳол дар пайи тағйир ва ҷавон сохтани ҳайат қарор доранд. Хатти ниҳмояи Реал дар симои Крос, Модрич ва Каземиро айни ҳол ба чизе ниёз надорад, аммо бо дар назардошти сину соли онҳо оҳиста-оҳиста бозингарони нисбатан ҷавонтар ба Мадрид меоянд. Яке аз онҳо метавонад Кимих шавад. Яке аз ҳуҷумкунандаҳои дурахшонтарини мавсими ҷории Серия А Душан Влахович мебошад. Футболбози сербитабор аз ҷиҳати голҳо баробар ва ҳатто беҳтар аз бозингарони сафи пеш аст, аммо дар бораи ӯ гапу хабарҳо хеле каманд. Барои мисол, дар як фосилаи мавсим ӯ ва Холланд аз рӯи ҳамаи натиҷаҳои оморӣ баробар буданд, вале ҳамагон Холланд мегуфтанд. Ҳеҷ кас Влахович намегуфт. Ин ҳамлагар бошад бе гапи зиёдӣ танҳо рисолати худро дар майдон адо мекард. Талабгорони ӯ якбора зиёд шуданд. Ӯ айни ҳол дар дастаи Фиорентина бозӣ мекунад. Аз кишвари Англия дастаи Ньюкасл аллакай бо маблағи калон ба Фиорентина пешниҳоди харидани Душанро кардааст. Гап сари 80 миллион евро меравад. Қарордоди кунунии Влахович то тобистони соли 2022 ба анҷом мерасад. Ӯ бо дастаи шаҳри Флоренсия шартномаашро тамдид карданӣ нест. Мушкили асосии инҷост ки худи Влахович нияти рафтан ба Англияро надорад. Айни ҳол орзуи ягонаи футболбози сербӣ бозӣ кардан дар Ювентус мебошад. Гуфта мешавад ки дастаи шаҳри Турин омода аст то дар рафзанаи зимистонаи хариду фурӯши футболбозон ба бозор баромада таваҷҷӯҳи асосиро маҳз ба амлагари сербӣ раво намояд. Дар баробари дастаҳои Ньюкасл ва Ювентус инчунин Милан ҳам кайҳост ки Влаховичро мехоҳад. Соатҳои охир ба ин дастаҳо Манчестер Юнайтед ҳам ҳамроҳ шуд. Хабари ба вазифаи сармураббии муваққатии дастаи Манчестер Юнайтед омадани Ралф Рагник нафас ба нафас наздик ба ҳақиқат мешавад. Айни ҳол ӯ бо дастаи Локомотиви Москва кор мекунад, аммо гуфта мешавад ки вақтҳои наздик МЮ аз овардани ин мутахассис расман хабар хоҳад дод. Эд Вудворд, иҷрокунандаи вазифаи ноиби президенти Манчестер Юнайтед кайҳост ки аз кори Рагник ба ваҷд омадааст. Бо эҳтимоли зиёд ташаббус овардани ин мутахассис ба Манчестер маҳз ба ӯ рабт дорад. Тибқи хабарҳо сараввал Рагник пешниҳоди Манчестер Юнайтедро қабул накард, аммо баъд аз он ки дастаи шаҳри Манчестер шартҳои худро беҳтар кард, мутахассиси 63 сола пешниҳоди англисҳоро қабул намуд. Аҷибаш он аст ки Рангник қариб 10 сол ба ҳайси сармураббӣ кору фаъолият накардааст. Ду бори омадани ӯ ба Лейпцигро метавон бо он фаҳмон ки Рангник бо системаи клуб хеле хуб ошно буд. Ғайр аз системаи Red Bull ӯ 10 сол пеш дар Шалке ба ҳайси сармураббӣ кору фаъолият дошт, аммо бо сабаби вазъи нохубии саломатӣ аз он ҷо рафт. Ба футболи муосир таъсири Ралф Рангник зиёд аст. Ӯро яке аз беҳтарин мутахассисон дар соҳаи прессинг медонанд. Гуфта мешавад ки Рангник ба Манчестер на ба хотири муваққатан кор карда меояд. Ӯ баъд аз ним соли фаъолияташ дар даста ният дорад ки ҳамчун мушовири даста фаъолият варзад. Ба ҳамин тавон дӯстон, бори дорам ки ҳаҷоткории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.